салом тамошобинони азиз, шудастам ки боз ҳам бо мо ҳастед ва видеои навбатии имрӯзаи моро тамошо карда истодаед. Дӯстони азиз, дар имрӯзаи видео ман мехоҳам барои шумо анамин намуд паплинои доинги ки гулои майда доранд нишон диҳам ва дар борашон камакак дар бораи нархошон ба шумо маълумот диҳам. Анамин намуд доингое ки ҳаст бейни гину нигиндор, ино нархошон сар мешавад. Нархи донааш аз 80 сомон то 110 сомонира. Марҳамат бинед, агар ба шумо писанд омада боша, метавонед ки тарафи Корвон Сити дарвозаи анамин чихеле ки меган нолавой якум ряд омада бинед ва аз анамин паплино нарху наво карда сипас харидорӣ намоед. Бисёрам паплинои нағзан на марҳамат, ҳамаш гули майда. Касоне ки бисёртар хоҳиш мекарданд ки дар бораи намин гули майдадор махсусан видео кунед ки паплинои анамин гулмайда ба мо яъне писанд аст. Набинед, ҳар хела ранг дорад. ҷадар евро стилоям ҳаст, наин намудошам ҳаст. Полоскошам аст, бинед. ҳар хеле ки хоҳед пайдо мекунед. Ино доинган, ҳамашон доингои нағз. Сифатошон ҳичи намешава. Мисол ҳангоми шуштан ино на сафед мешаванд ва на чихеле ки мегӯянд ваёшон пад намеброранд. Баъзан озе чихеле ба мо маълумот доданд ки баъзе паплино ҳозир пад дода истодааст. Барои ҳавай гуфтам ба шумо ҳамин намуда нишон диҳам. Тавсия диҳам, агар хоҳед омада хутон бо аз наздик бинед ва харидорӣ кунед, касоне ки дар Тоҷикистон ҳастед. набинед, анаин гули майдаш чанд ранг дорад. Бисёрам рангошон хушрӯванд. тёмносинишам, анавай сабзшам бо ҳаст анамихе пастелни ранго. аз амин паплини гулмайда чанд намуд ваяй узорай ба ҳазур метавонед омада хутон тамошо кунед, касоне ки дар Тоҷикистон ҳастед ва хости дилтона пайдо кунед. касоне ки аз ватан берун ҳастанд, метавонед агар ба шумо писанд омада боша суратошона интихоб кунед. ӯ паплине ки ба шумо маъқул шуд, ба хешу наздикон равона кунед то ин ки ба шумо харидорӣ намоянд. анаин намудо ҳаст лавдоманӣ. ин лавдоманиҳо нархошон то 120-130 сомонай. иҷада бо ҳаст инами хел доингое ки гулошон калонтарай. бо ҳаст гулмайда. аз якта ба якта ма ба шумо нишон медиҳам. баъд бо хутон хушрӯ тамошо кунед омада аз наздик. нархҳои ин намудаш бошад то 120 сомонай. аз ами қиматаш 120 сомонай намин намудош. нархи донаша гуфта истодам. дӯстони азиз, шумо метавонед ки бо омада аз наздик нарху наво карда харидорӣ намоед. иҷада ҳам 110 сомона ҳаст, я ҳам 120 сомона. нигиндорои мисол доинги тозаш. анаин хел гулои ромбика ҳаст, анаин хел квадрато ҳаст. фасонои евростил. анаин намудош гули навай. чанд ранг омадагиай аз ин баргако. хоҳед аз ино интихоб намоед. иҷада бо ма хостам барои шумо намин намуд паплини 120 сомонара нишон диҳам. ино ростӣ ма аз чанд ҷо видео кардагӣ ҳастам. шояд дар ҷои арзон бошад. барои ҳавай дар ҳар видео ма ба шумо мегӯям, тавсия метиҳам ки аввал бозорро як бор аз назар гузаронед ва баъдан харидорӣ намоед. иноям доинган гули